дарси сеюми ман дар системаи оператсионии Android мебошад, яъне барномасозӣ барои системаи оператсионии Android. хуб, ман дар ин дарс мехоҳам барои шумо тарзи горизонтални программа сохтани горизонтални программа нишон диҳам. Мисолаш бимегирем мана ин приложение программаи тарзи вертикалнишай тарзи горизонтални гаронем агар вайрон мешавад. Мана горизонталниш, вертикалниш. Чи хеле горизонталниш мегардонем вайрон мешавад. Ҳамин аки чо кардан дар корае ки ҳамин намуд чи хеле ки ҳай дар вертикалниш дар горизонталниш ҳам хеле фурояд. Барои хотири ин мегузарем ба Android Studio, мекушоем проекти нав месозем, new project. хуб, empty activity, номи приложения интихоб мекунем. Ман мисол менависам ки app horizontal хай дига ҳама ҷош туғрияй. Финиша пахш мекунем. И ягон ҷои қийнагӣ надорад. Осон чӣ мебошад, фақат камтар диққат кардан дар корай. хуб, пас аз загрузка шудан камтар дохал мекунем. хуб, мана чӣ хеле дида истодаед приложение app horizontal загрузиш шуд. хуб, барои хотири ин мо дилхоҳ мегирем як адад текст, аввал бекграундш, яъне фонаш ба ягон сурат монем. ҳозир дар программи мо дидагӣ фонаш ба сурат буд. мехоҳем мо ранги аввал созем. барои хотир дар фони сурат мондан ба папки drivable аввал суратҳои дар куҷо будагиша интихоб мекунем. Мана мисол дута сурат, ин дута сурата копировать мекунем, мепартоем дар даруни папки drivable виставичу мекунем. Мана окей. Даруни папки drivable виставит кардем. И проекти главниро интихоб мекунем. Ин текст ё ки батн бошад интихоб намекунем. Ман главниро интихоб мекунем. ҷанда бекграунд бекграундам поискаш дед мебурояд. Мана бекграунд. Ман инҷа як кнопкичи дорад. Кнопкичиша пахш мекунед, суратҳо кушода мешаванд. Мана аввал пухто месозем ки вертикалаша программа ҳама вақт аввал ба таври вертикалиша мана тарафи дарози хити сохта шуда, баъд горизонталниша созед. барои хотире ки вақте горизонталниш месозем ҳамин чизои сохтагиро ҳамаша копия карда дар горизонталниш мепартояд. барои хотири ҳамин аввал шумо вертикалиш сохта монед. вақте ки копия кард дар горизонтални партофт дигар ягон кор намекунед, фақат ҷобаҷогузорӣ мекунед. хуб, ман ин тарзи вертикал хай ман текстам камтар туғрӣ карда монем. мана колорашо иваз кунем. мана рангаш текст колор хай мегирем ки сафед. мана текст колор сафед. шошо hello world. мана жирни камтар калонаш кунем, хушрӯтар намояд. 24. хуб, мана hello world. хай мемонем як адад тугма. мана ҳаминҷа як адад тугма монем. мана чор тараф ҳатман часпондан дар кора кнопкая. агар нахоҳед дар чор тараф начаспонемаш, ҳамин кнопка дар ҳамин боло мешавад. незамет намебиёяд дар приложение мо. мана мисоли кнопкая менависем ки увейти ки баромад. кнопкаи баромад. хуб, ин буд тарзи вертикалии программа. я ба ҳамин запустид мекунем, мебинем ки чӣ хел кушода мешавад. я запустид мекунем, мебинем дар программа ҳамин чӣ хели мебурояд. ҳозир мебояд дар ин бурояд ҳамин чӣ.
мана чихелек дидӣ истода программи мо запустид шуд бо як адад кнопкаи баромад ва тексти hello world. Ин тарзи вертикалиша. Хуб ба тарзи горизонтал нигардонемаш вайрон мешавад. Мана ба тарзи горизонтал мегардонемаш. сурати фонашам вообще вайрон шуд. Тугма дар байн омад. Тугмаи мо дар мени четаш бояд биёяд. Барои хотири ин чӣ кор кардан дар корае ки дар горизонтал нишам туғри шавад. Барои хотири мегзарем ба қисми барнома. Инҷанда значоки горизонтални и вертикални ҳай. Ҳамин значок медорем. Инҷанда мани банди якуми create пахш мекунем. Мана create horizontal layout гуфтагия. Мана чихелек дидӣ истодаед, чихелек нишон досодаед дар инҷа. Инҷаам ҳама хе гардон. Мана ба тарзи мана ҳамин поёнам ҳамин шудагия. Акнун бар хотири ина туғри кардан ҳамин activity мегзарем. Просто ҳамин объектора ҷобуҷогузорӣ мекунем. Мана ину мебиёрем ман инҷа. Хуб тексташ хеле дар ҷош нормалия. Хеле текстчи камтар килонтар мекунем. Мана мегирем текстчи мисол мегирем C ё ин ки бо калонтар 36. Мана чихелек дидӣ туғри шуд. Ман барои чӣ гуфта будам ки аввал қисми вертикалиша 100% шуда ба горизонталниша созед. Ҳозир худо қисми вертикалиша сохта шудем. ҳамта горизонтал гузаштем. Мани ҳамта элементро ҷобуҷо кардем. Агар мисол барномаи сар дода ҳам горизонтал ҳам вертикалниша тайёр карда баъд ваяш кунем баъд запустита кунем. Барои хотири ин ҳам қисми вертикалниш гузашта объектор ҷобуҷо монда туғри кардан дар кор ҳам дар қисми мани вертикалниш як кормон ду кор мешавад. Ҳоло мина якбор запустит кунем бояд ҳамаш туғри биёяд. Мана якбор запуститаш кунем. ҳозир мебинем ки чӣ хел старт мекунад. хуб мана чихелек дидӣ истодаед программи мо запустит шуд. Ба ин тарзи вертикалиш ба тарзи горизонтални мегардонемаш. Мана ин тарзи горизонталниш чихелек дар вай туғриш карда будем. Тугмаи баромадаш ин тарзи вертикалиш. Тарзи горизонталниш ин вертикалниш ба ин тарзи горизонталниш. Ниҳо кунед ҳозир сурати пушти горизонталниш ҳолиам нотуғри аст. Яъне ин ки ҳамин сурат ҳамин вақти мувофиқат намекунад. Барои хотири ин мегзарем мо дута сурат дар папери drivable парафта будем ба қисми барнома мегузарем. Мана яъне ки горизонталниша интихоб мекунем. инҷанда бекграундиша меёбем. Мана бекграунд ҳамин сурата просто веша мемонем. Горизонталниша мемонем. Мана горизонтални окей. Мана ининаш хушрӯтар омад нисбат ба вай. Мана хай мани кнопкаши мани теги худаш монем. кнопка button. Мана ки запуститаш кунем бояд анчи беҳтар бурод. хуб мана загрузӣ карда шуд. мани қисми барнома ба таври вертикалиш манинаш ба тарзи горизонталниш. мана инаш сурташ беҳтар биромад. мани вертикалниш мани горизонталниш. хуб бародарои азиз то дарсҳои оянда хайр дар паноҳи худо бошед.